айдана 3 моҳ боз дар маркази кӯмак ба ҷабрдидагони хушунати хонаводагӣ зиндагӣ дорад. Пулис ӯро пас аз муноқишаи дигаре бо шавҳараш ба ин ҷо овард. шавҳараш қиморбоз аст. агарчи ба гуфтаи айдана ӯро намезад, аммо зиндагӣ бо вай дигар барояш бехатар набуд. ӯ маро намезад. фақат якбора ба қимор вобаста шуд ва ҳамеша аз ман пул мепурсид. баъди баҳси навбатӣ маҷбур будам ӯро аз хона берун кунам. ӯ дарро сахт зад ва талаб кард ки ӯро ба хона роҳ диҳам. ман ба пулис занг задам. ҳамин тавр бо кӯдакон ба ин ҷо афтидем. аз ин ба баъд ҳамтақдирони айдана ҳангоми дучор шудан ба чунин мушкил метавонанд барои кӯмак ба телеграм-боти махсус муроҷиат кунанд. боти махсус онҳоро роҳнамоӣ мекунад ки ба куҷо ва чӣ гуна муроҷиат кунанд ё қонун барои ҳимояи онҳо чӣ пешбинӣ кардааст. дар баробари ин дар саросари кишвар маъракаи огоҳсозӣ аз ҳодисаҳои нави хушунат роҳандозӣ шудааст. ҳангоми рух додани чунин ҳодисаҳо дар экранҳои махсусе ки дар чанд шаҳри Қазоқистон насб шудааст, дар ин бора хабар дода мешавад. ин шояд яке аз мушкилоти сахт барои ҷомеаи мо аст. мо барои он сари ин масъала кор мекунем ки хушунати хонаводагӣ ба як кори маъмулӣ табдил ёфтааст. яъне то ҳадде зиёд шудааст ки дигар онро як кори оддӣ мешуморанд. соли гузашта ҳодисае ки бо Салтанат Нукенова рух дод, кишвари мо ва тамоми ҷаҳонро ҳайратзада кард. нишон дод ки то чӣ ҳад ин мавзӯъ ҷиддӣ аст. аз ҳодисаҳои нави хушунати хонаводагӣ ҳамчунин тавассути рӯшан кардани овезае бо навиштаҷоти Салтанат хабар дода мешавад. ин лавҳа дар боми яке аз баландошонаҳои Қазоқистон насб шудааст ва ҳар боре ки чунин ҳодиса рух медиҳад, он мисли бонги хатар рӯшан мешавад. иттилоъ дар бораи зӯровариро ҳуши маснуӣ ҷамъ меорад. мо маълумотро аз манбаъҳои боз ҷамъоварӣ мекунем, аз шабакаҳои иҷтимоӣ, аз расонаҳо ва дигар ҷойҳо, масалан ба воситаи шабакаҳои валиантёрӣ ё марказҳои буҳронӣ. баъди ҷамъоварӣ онро тавассути ҳуши маснуӣ коркард мекунем то иттилоъ ё хабар такрорӣ набошад. ин тарҳ серхарҷ аст ва ташаббускорон фақат барои иҷораи якмоҳаи табло ё мониторҳо $1200 харҷ мекунанд. қарор аст овеза бо навиштаҷоти Салтанат дар ин кишвар 1 сол бимонад. охири моҳи апрел дар мониторҳои ширкати Ситикс омори ҷамъбастии тамоми мавридҳои хушунати оилавиро намоиш доданд, ки аз соли гузашта дар Қазоқистон ҷиноят дониста мешавад ва ҷазо дорад.